ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахбор мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Тоҷикистон ҷолибтарин мамлакат дар ҷаҳон. ҷумҳурии Тоҷикистон бо зарфиятҳои зиёди сайёҳӣ мавриди таваҷҷӯҳи сайёҳону ҷаҳонгардон қарор гирифта, таи солҳои охир аз лиҳози имконияти васеъи сайёҳӣ ба монанди сайёҳии экологӣ, табобатӣ, кӯҳнавардӣ ва истироҳатӣ дар минтақа ва ҷаҳон ҷойгоҳи намоёнро касб кардааст. Шарҳи мавзӯъ дар гузориши Ҷаҳонгир Сафарализода. 93% ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистонро кӯҳҳои бузургу ҷолиб бо манзараҳои афсонавии табиӣ ташкил медиҳад. Ин кӯҳҳои сарбафалаккашида бо зебоиҳои нотакрораш дили садҳо сайёҳону кӯҳнавардонро дар саросари ҷаҳон тасхир намуданд. Аз ин ҷост ки Тоҷикистонро бо ҷолибияти кӯҳҳо ва табиати назарабояш ҳамчун мӯъҷизаи нотакрор барои сайёҳон, хоса кӯҳнавардон арзёбӣ менамоянд. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои зарфиятҳое мебошад ки сирф табиӣ аст ва ҳар сайёҳе ки ба ин ҷо ташриф меорад дар ҳайрат мешавад аз чунин зарфиятҳо ва чунин зебоиҳое ки табиат ба ҷумҳурии Тоҷикистон ато кардааст ва ин барои ҷумҳурии Тоҷикистон як такони хубе барои ҷалби сайёҳони хориҷӣ ва баланд бардоштани имиҷи кишвар дар арсаи байналмилалӣ мебошад. имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ Тоҷикистонро чун нигини пурҷило унвон дода, дар байни дигар давлатҳои рӯи дунё кишвари мо бо шароити мусоид барои сайру сайёҳат ва инфраструктури зарурии соҳа мавриди диққати таваҷҷӯҳи ҷаҳониён мебошад. Дар Тоҷикистон сайёҳии экологӣ, таърихию фарҳангӣ, табобатию солимгардонӣ ва кӯҳнавардӣ, аграрӣ, инчунин сайёҳии шикор бештар ба сайёҳон писанд аст. Тоҷикистон барои рушди ин навъҳои сайёҳӣ дорои имконоти бузург аст ки дар минтақа назир надорад. Аз ҷумла кӯҳҳои сарбафалак, обҳои мусаффо ва шифобахш, кӯлу чашмаҳо, табиати дилфиребу нотакрор, мавзеъҳои таърихию фарҳангӣ, меваву сабзавоти аз лиҳози экологӣ тоза, олами набототу ҳайвоноти нодир ва гулу гиёҳҳои шифобахш диққати бештари сайёҳонро ба худ ҷалб намудааст. Меня зовут Русудан Джапаридзе. Я приехала из Грузии, из Тбилиси. Моя давняя мечта была посетить вашу чудесную страну и поближе познакомиться с вашими обрядами, попробовать вашу незабываемую вкусную кухню. И я очень благодарна, что моя мечта осуществилась. То, что я увидела, я восхищена. Это очень красиво. дар Тоҷикистон солҳои охир сайёҳии кӯҳнавардӣ рушд намуда ба самти сердаромади соҳа табдил ёфтааст. Сайёҳии кӯҳнавардӣ яке аз соҳаҳои афзалиятнок ба рушди соҳаи гардишгарӣ дар Тоҷикистон арзёбӣ гардида, аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷалби дӯстдорони ин нави сайёҳӣ пайваста корҳои зарурӣ амалӣ мегарданд. Hi, good morning. I'm Professor Sandeep Kulshrestha from Barzi Salom, khidmati mardumi Sarbandi Tojik. Man Professor Sandeep hastam az Hindustan. Dar holi hozir direktori amalkunanda baroyi Instituti Sayyohi Hindustan mebasham va az huzuram dar inja dar in kishvari bisyar ziba bisyar ham khursand hastam. Ba tavri ke az ruzi ke inja tashrif doshtam khudam ro khariji his nakardam va bisyar yak nazdiki bevosita ba mardumi khubi Tojikiston ba man dast dod va shakhsan khudi Tojikiston doroy bisyar oyandayi ravshan va purbori hast dar zaminayi sayyohi. дар натиҷаи андешидани тадбирҳои муассир аз ҷониби давлату ҳукумат дар ин самт сайёҳӣ ба даврони рушди бесобиқа расида, зарфиятҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ба таври шоиста муаррифӣ гардиданд ва ҷаҳониён Тоҷикистонро ҳамчун ҷавҳари кашфнашуда шинохтанд ва эътироф намуданд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки зимни ба Тоҷикистон омадан сайёҳони хориҷӣ бештар ба намудҳои сайёҳии экологӣ, кӯҳнавардӣ ва шикор майлу рағбат доранд. Впервые в Таджикистане я влюбился в вашу страну, в ваш город, а самое главное, в ваш прекрасный народ, потому что точно так же, как и в Беларуси, и в Таджикистане, и на всем нашем пространстве СНГ, больше всего, конечно, привлекают не только природа, но и люди. дар айни замон симои нави мусбати Тоҷикистон ҳамчун давлати барои сайёҳӣ мусоид фаъолона ташаккул меёбад ва дар Тоҷикистон тамоми имконият ва шароит барои ба мамлакати ҷолибтарини сайёҳии дунё табдил ёфтан фароҳам мебошад. Zebo! I love you, Tajikistan. Tafu! Zebo!
با شرافت سیاست خردمندانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان طی سالهای اخیر با عملی نمودن برنامه‌های زیاد دولتی خصوصا استراتژی رشد سیاحی در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2003 در سمت پیشروی استوار سیاست دولت در ساحه سیاحی یکچند نتیجه‌های نظررس به دست آورده شدند که در اساس آن تشریف سیاحان خارجی به مملکت و سهم ساحه خدمترسانی سیاحی در مجموع محصولات داخلی تمایل افزایش کسب نمود. در اساس دستور پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با مقصد رشد ساحه کشاورزی به ناحیه مرغاب تجهیزات معاصر تکنیکی دسترس کرده شد. گزارش تاج نیسای فیض‌الله در این خصوص. استفاده مقصدناک زمین به گردش کشاورزی در آوردن زمین‌های بکار خوابیده و افزون نمودن حجم محصولات کشاورزی در سیاست اقتصادی و اجتماعی دولت و حکومت مملکت موقع ارزنده داشته همچون مسئله مهمترین روز ارزیابی کرده می شود. همسال جهت فراهم آوردن شرایط خوب به کشاورزان ولایت مختار کوهستانی بدخشان از جانب دولت و حکومت مملکت تدبیرهای سودمند اندیشیده شده. این است که در برابر دیگر شهر و ناحیه‌های ولایت با دستور و سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با ساکنان ناحیه مرغاب نیز برای رشد ساحه کشاورزی تکنیک و تجهیزات نو دسترس کرده شد. تجهیزات بر رئیسان جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه سپرده شد. این اقدام مهم با سپارش به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان عملی گردیده زمینه خوب برای عمل شوی هدف مهم استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان رسیدن به تامین امنیت عضو قواری ارزیابی کرده شد. طبق اطلاع مسئولان تجهیزات کشاورزی از 19 متبلاک با تجهیزات لازمی برای کارکرد زمین از جمله بردان، شدگارکنک، سیخ مولککنک، همچنین 19 علف دروک و 19 داروپوشک زمانوی عبارت می باشد. گفته شد که این تجهیزات تکنیکی برای ساکنان زحمتکش ناحیه مرغاب امکانیت‌های نوی استحصالی فراهم آورده زندگی مردم را در سمت کشت و کار آسان تر خواهد نمود. ساکنان ناحیه مرغاب چنین اقدام را نشانه غمخوری به واسطه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و تلاش‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان برای بهتر کردن سطح زندگی مردم و تقویت انفراستراکچور دهات ارزیابی می‌کنند. از طرف لایحه برقرارسازی استوار لندشافت و جمهوری تاجیکستان در نزد کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برای جمعیت استفاده بری چراگاه‌ها با مقصد محکم نمودن گرد و اطراف علف‌ها جای درافکنی در مساحت 24 گز سنتور و پایه جدا کرده شد. در برابر این از طرف لایحه از شریکان رشد 21 گروه مشترک منفعتدار تشکیل نموده علاقه بدا گروه مشترک منفعتدار چهارراه کلان شاخدار و معده با طلبات جمعیت استفاده بری چراگاه‌ها خریده و سپرده شد و مقصد تامین اهالی با سبزیجات و تر و تازه در حدود ناحیه مرغاب 3 عدد گرمخانه ساخته با استفاده داده شد. باید گفت که ناحیه بلندکوی مرغاب با وجود شرایط سخت اقلیمی و مسافت دور در مرکز توجه دائمی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان خاصتا زیر نظر اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قرار داشته دسترسی تکنیک کشاورزی نه تنها کمک به دهقانان بلکه تحکیم امنیت اقتصادی و تشکل محیط استوار اجتماعی در این گوشه زیبای تاجیکستان ارزیابی می‌گردد. ساکنان ناحیه مرغاب با خوشحالی این اقدام نیک را یک قدم مهم در راه رشد ناحیه بلندکوی مرغاب ارزیابی می‌نمایند. با دسترسی تکنیک زمانوی کشاورزان ناحیه امکانیت پیدا می‌کنند که زمین‌ها را ثمرناک کارکرد نموده حیات خود را بهتر نمایند و در عملی نمودن هدف‌های استراتژی دولت و حکومت مملکت سهمگذار باشند. شرایط طبیعی امکان می‌دهد که کشاورزان جمهوری دوامی سال از 1 هکتار زمین کارمیابی زیاد از 3 حاصل گرفته استفاده عاقلانه آن را تأمین نمایند. هستند خواجگیدارانی که در نتیجه 2-3 کشت از 1 هکتار زمین زیاد از 100 تن محصولات استحصال نموده پیشنهاد خریداران می‌گردانند. گزارش گلچهره ستار.
با مقصد استفاده ثمرناک و عاقلانه هر قطعه زمین کارم آبی و گرفتن منفعت بیشتری اقتصادی و افزون نمودن استحصال محصولات خودی، امسال خواجگی‌های دهقانی و جمعوی در کشتی تکراری، جواری مکه برای دان، شالی، سبزیجات و پولیزی، زراعت‌های تکنیکی و دیگر نمود غله‌دانگی‌ها را کشت نموده، امید دارند که تا فرارسی فصل سرما از نتیجه مهنت ثمری دلخواه به دست آورده در فراوانی بازارهای داخلی و قانع ساختن طلبات استعمالی اهالی سهم می‌گذارند. در شرایط تاجیکستان خصوصا وادی وحش را گیریم، اگر این یک منطقه می باشد که بعضی سالها از 365 روز 350 روز آن آفتابی است. امکانیت است که در شرایط تاجیکستان گرفتن 2-3 حاصل را برآوریم. یکی از هدف‌های حکومت جمهوری تاجیکستان این تامین امنیت غذایی است. برای عملی شدن آن حتما ما چنین راه را به پیش گیریم، یعنی گرفتن 2-3 حاصل را برآوریم. به قول متخصصان در وادی حصار مهلت گذراندن کشتی تکراری جواری مکه برای دان و شالی الکی دیر شده است. در کشتی تکراری تا 1 ایول تمام زراعت‌ها اگر کشت کرده شود برای گرفتن دان امکان پذیر است و بعد از 1 ایول ما میتونیم همین خوراک را از پرورش زراعت‌ها را برآوریم. ما می توانیم که در این وادی‌های گفتگی تا 3-4 ماه دیگر روزهای آفتابی هست که ما می توانیم زراعت‌های گوناگون رو یعنی که گیریم. البته در منطقه‌هایی که علاهیده هست بعد پرورش زراعت‌های غله‌دانه که برای دان گرفته شد، جو، گندم، جودار، مثلا سولی، البته ما پورا پرورش کردن میتونیم دیگر زراعت‌ها رو. خصوصا وادی وحش ما میتوانیم زراعت جواری مکه گرفتنی برای دان، زراعت‌های لوبیادانی، هم لوبیا، هم ماش، زراعت‌های سبزیجاتی، پمیدور، بودرین و کشتی تکراری مثلا وابسته به منطقه کارتوشکا و دیگر زراعت‌ها خصوصا سبزیجاتی که خصوصا در ناحیه‌های تا حتی دامنه‌کوهی که هستند، در همین ناحیه‌های دامنه‌کوه ما گرفتنی بعضی سبزیجات به مانند تورب، شلغم رو و سبزی رو برآوریم و حاصل دلخواه گرفته میتوانیم. خواجگیداران جمهوری بعد دروی حاصل غله‌دانگی و سبزیجات بروقتی کشتی تکراری دیگر زراعت را براه مانده از حساب بلند برداشتن ثمره اقتصادی پایه مالیوی خود را مستحکم می نمایند. به خاطر فراوانی مواد غذایی و تامین بازارهای استعمالی با محصولات استحصال وطنی امسال باید خواجگیداران جمهوری میدان کشتی تکراری زراعت‌های کشاورزی را به 186,100 گکتار رسانند که از این 129,840 گکتارش به ولایت ختلان، 30,580 گکتارش به ولایت سوخت و 25,604 گکتارش به ناحیه‌های تابع جمهوری راست می آید. موافق معلومات امروز در همه شکل‌های خواجگیداری مملکت میدان کشتی تکراری به 136,230 گکتار رسانیده شده است که 73% نقشه پیش بینی شده را در بر میگیرد. در نیمه دوم تابستان پورا کشتی تکراری را برآوریم و حرکت کنیم که بیشتر و بیشتر محصولات استحصال کنیم و بازار داخلی خود را با محصولات اولیه غذایی تامین نماییم. متخصصان ساحه بر آن باورند که از کشتی تکراری تمام نمود زراعت خواه غله‌دانگی باشد و خواه سبزیجات و پولیزی یا خوراک چاروا خواجگیداران می توانند منفعت بیشتری اقتصادی گیرند، زیرا از کشتی اساسی صرف مبلغی که برای تخمی، نوری‌های مینرالی، انداز یگانه و دیگر خراجات ها را برابر کنند، حاصل کشتی تکراری فایده صافی خواجگیدار به شمار می رود. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در شهر کولاب کارهای آبادانی و بنیادکاری در شهر و دهات روز از روز وسعت یافته در این زمینه راههای اهمیت محلی داشته منفرش کرده می شوند. گزارش رحمت علی نظری. در شهر کولاب با جانبداری از سیاست سازنده و بنیادکارانه حکومت جمهوری تاجیکستان و نقش چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر وسعت تدبیرهای آبادانی جهت تحکیم انفراستراکچور دهات راههای محلی از نوسازی کرده می‌شوند. از همه بیشتر صاحبکاران اشخاص سخاوت‌پیشه می‌خواهند در آبادانی دهه‌هایشان سهم خود را گذارند. چنین اقدام نیک را ساکنان جماعت دهات دهنه روی دست گرفتند و با
корҳои ободонӣ камари ҳиммат бастанд. аз ҷумла сокинони деҳаи хонобод ҳамаи кӯчаҳои деҳаро тахту ҳамвору сангфарш карданду новаҳои обгузарро аз ду канори роҳ васл карда истоданд. ин кӯчаҳоро барои асфалтпӯш кардан омода месозанд. гурӯҳи дигари сокинон бо истифода аз техникаҳои соҳавии роҳсозӣ ба асфалтпӯш кардани роҳҳо машғуланд ки аллакай як қисмати роҳро асфалтпӯш карданд. маврид ба зикр аст ки аз рӯи маълумоти масъулони соҳа дар марҳилаи аввал 7 деҳаи ин ҷамоат ки 24 километр роҳро дар бар мегиранд пурра асфалтпӯш карда мешаванд. дар идомаи чунин корҳои созандагию бунёдкорӣ сокинони деҳаи гулзор ҳам масофаи 1 километр роҳи байни деҳаро мунфарш карда тариқи ҳашари дастҷамонаи аҳли деҳа бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ аз ду тарафи роҳ обравҳоро васл намуда истоданд ва мехоҳанд дар дигар корҳои ободонӣ ҳам саҳми худро гузоранд. бояд гуфт ки мунфарш гардидани роҳҳои 7 деҳаи ҷамоати деҳоти Даҳана аз ҷониби соҳибкорону сокинон маҳз самараи истиқлолияти комили кишвар ва дар амал татбиқ намудани сиёсати бунёдкоронаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дониста мешавад. баъди мунфарш гардидани роҳҳо чароғон кардани кӯчаҳо низ дар назар дошта шудааст ки ин тадбир дар оянда мушкилоти чандинсолаи сокинонро бартараф месозад. аз ҷумла рафтуои хонандагон ба мактабҳо, беморон ба нуқтаҳои табобатӣ ва рафтуои сокинон байни деҳаҳо беҳтару хубтар мегардад ки дар фасли сармо ва боришот онҳо танқисӣ мекашиданд ва мушкили зиёдеро аз сар мегузарониданд. сокинону соҳибкорони ватандӯсти ҷамоати деҳоти Даҳана дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи шаҳр азм доранд ки ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баъди анҷоми марҳилаи якум дар марҳилаи дуюм тадбирҳои ободониро дар дигар деҳаҳои боқимонда вусъат бахшида ба ин васила саҳми арзандаи худро дар ободии як гӯшаи диёр ва беҳтар гаштани вазъи зиндагии сокинонаш гузоранд. раҳматалӣ назри эраҷи Қурбоналӣ, шаҳри Кӯлоб, ахбор. баҳри истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Восе тибқи нақша 408 иншооти таъиноти гуногун бунёду навсозӣ мегардад. аз ин шумора то имрӯз 301 иншоот сохта ба истифода дода шудааст ки ба фароҳамсозии беш аз 500 ҷойҳои кории нав замина гузошт. дар боқимондаи иншооти ба нақша гирифта шуда корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. гузориши Анваршоҳ Саидализода дар ин хусус. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Восе тибқи нақша бунёду навсозии 408 иншоот ки фарогири соҳаҳои маорифу тандурустӣ, фарҳанг, варзиш, роҳу пул, оби нӯшокӣ, ивази хатҳои интиқоли барқ, корхонаву коргоҳҳои сисолӣ, марказҳои хизматрасонии маишӣ, ободу зебогардонидани маҳалли зист ва дигар корҳои созандагӣ мебошанд бо маром идома дорад. тадбирҳои бунёдкории созандагӣ дар ноҳия бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоса президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷалби соҳибкорону ашхоси саховатпеша ва ватандӯст, инчунин шарикони рушд ба роҳ монда шуда анҷоми корҳо дар ин самт то имрӯз 75%-ро дар бар мегирад. то имрӯз 301 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст ки дар соҳаи маориф 14 адад, дар соҳаи тандурустӣ 16 адад, дар соҳаи фарҳанг 7 адад, дар соҳаи варзиш 7 адад, саноат 28 адад, маркази хизматрасонӣ ва савдо 87 адад, таъмири хонаҳои истиқоматӣ, сохтмони биноҳои маъмурӣ ва дигар биноҳо иншоотҳо бошад 41 адад, таъмири роҳҳо 71,8 километр, таъминоти оби нӯшокӣ 37 адад, бо барқ таъминкунӣ 13 адад ба иҷро расонида шудааст. дар натиҷаи корҳои ба анҷом расонида шуда 540 ҷойҳои кори нав таъсис дода шудааст ки айни ҳол сокинон кор ва фаъолият намуда истодаанд. таи солҳои соҳибистиқлолӣ бо дар назардошти афзоиши шумораи аҳолӣ дар ноҳияи Восе ба бунёди биноҳои иstiqomatии баландошёна мароқи хос зоҳир гардидааст. баҳри истиқболи сазовор аз ҷашни фархунда 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ дар ҷамоати шаҳрак ва деҳоти ноҳияи Восе бунёди беш аз 20 бинои иstiqomatии баландошёна ба нақша гирифта шудааст ки чанде аз онҳо дар ҳоли анҷомёбӣ қарор дорад. аснои ҷараёни корҳои сохтмонӣ аз ҷониби масъулон ба муҳлат ва сифати корҳои сохтмонӣ диққати зарури равона мегардад. дар баробари нақшаи таъсисгардаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳия дар ҷамоати шаҳраки деҳот ва шаҳраки Улбук бошад
сохтмонҳои биноҳои баландошона тибқи нақшаи генералӣ амалӣ шуда истодааст ки айни ҳол зиёда аз 10 иншоотҳои баландошона ба сохтмон шурӯъ намуда аксарияти онҳо ошонаҳои дуюм сеюмро ба анҷом расонидаанд. корҳо дар хизмати таҳккурсии бино идома дорад. дар идомаи корҳои ободонию созандагӣ дар ҳудуди ноҳияи восеб бунёди бинои маъмурӣ қисме аз ташкилоту муассисаҳо низ ба роҳ монда шудааст. бо мақсади беҳтар кардани шароити кории кормандон ва сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ дар шафати бинои корхонаи фаръии давлатии таъмини оби нӯшокӣ ва рафъи обҳои партов дар ноҳияи восе сохтмони бинои маъмурии корхона бо маром идома дорад. тибқи иттилоъ бинои бунёдшаванда аз 22 ҳуҷраи корӣ, ҳуҷраҳои маъмурият ва иншооти ёрирасон иборат буда феълан корҳо мувофиқи мақсад ба роҳ монда шудааст. бобати дар сатҳи баланд ба роҳ мондани хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дар назди беморхонаи минтақавии деҳаи Зардолубоғи ноҳия сохтмони бинои наву замонавӣ оғоз гардидааст. айни ҳол корҳо дар қисмати таҳккурсии бинои сохташаванда идома дошта сохтмончиён ба сифати корҳо диққати зарурӣ равона менамоянд. баъди анҷоми корҳои сохтмонӣ ва мавриди истифода қарор гирифтани иншооти соҳаи тандурустӣ шароити муосири тиббӣ дастрас ва табобати беморон аз ҷониби мутахассисони соҳаи тиб дар сатҳи баланд ба роҳ монда мешавад. бунёди бинои тодори варзишӣ бар ҳаво дар ҳудуди ҷамоати деҳоти миралиобод аз зумраи иншооти дигари ҷашнӣ маҳсуб меёбад. иншооти варзишӣ мутобиқ ба талаботи замони муосир сохта шуда ҷавонон хоса алоқамандони варзиш метавонанд дар он ҷо аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш тамрин намоянд. айни ҳол корҳо дар қисмати берунии бино бо маром идома дорад. дар заминаи татбиқи сиёсати муваффақонаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва таваҷҷуҳу дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷалби шарикони рушд ду муассисаи таълимии деҳоти дурдасти ноҳия аз таъмири асосӣ бароварда мешавад. корҳои таъмири биноҳо аз ҷониби ширкатҳои сохтмонӣ ва мутахассисони маҳаллӣ амалӣ мегардад. айни ҳол корҳои таъмири вусъати тоза дошта масъулон кӯшиш менамоянд ки ҳарчи зудтар ва бо сифати баланд корҳои ба зимма доштаашонро ба анҷом расонанд. раванди бесобиқаи корҳои созандагию бунёдкорӣ дар ноҳия бешак аз таваҷҷуҳу ғамхориҳои роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷонибдорию саҳмгузории соҳибкорони бонангу ори ватандӯст дар татбиқи сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат ва фароҳамсозии шароити кору зиндагии сокинон шаҳодат медиҳад. анваршод сайдализода, сайҳомиди шариф, ноҳияи восе, ахбор. дар давраи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Бӯстон зиёда аз 150 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ҳоло дар шаҳр бунёди биноҳои баландошонаи истиқоматӣ, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, марказҳои муосири хизматрасонию савдо ва дигар иншооти ҳаётан муҳим идома дорад. тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. дар шаҳри Бӯстон асосан иншооте сохта мешавад ки барои беҳдошти вазъи зиндагии мардум зарурати бештар дорад. тибқи маълумот бояд то соли 2026 дар шаҳр 223 иншоот бунёд, таъмир ва навсозӣ карда шавад ва дар ҳамин замина дигаргунсозии кӯчаю хиёбонҳо низ ба нақша гирифта шудааст. тадбирандешиҳои саривақтӣ ба он боис гашт ки аз соли 2022 то ин замон дар шаҳри Бӯстон бештар аз 150 иншооти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. муҳимтарин тадбире ки дар давраи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ карда шуд, ин барқарорсозии кӯли шаҳрӣ аст. масоҳати кӯл 10 гектар буда соли равон тадбирҳои марбут ба чароғонкунӣ, шинонидани ниҳоли дарахтони ороишию ҳамешасабз ва сафолакпӯш намудани роҳҳои пиёдагарди атрофи иншоот амалӣ гардид. ҳамзамон дар раванди корҳои ободонию созандагӣ, таъмиру навсозии меҳмонхонаи хуҷанд ҳам идома дорад. атрофи кӯли шаҳри 5000 квадрат сафолакпӯш карда шуд ки ин албатта аз буҷаи ҳукумати вилоят шуд ва об бо воситаи 5-6 чоҳи амудӣ пур карда мешавад барои истироҳати мардум ва обу тоб ёфтани бадани ҷисму ҷони мардум. дар кӯли шаҳрӣ қумҳои сифаташ хуб оварда рехта онро ҳамвор карда шуд ва курсиҳо барои истироҳат монда шуд, барои офтобгирӣ монда шуд. дар идомаи тадбирҳои созандагӣ соли равон роҳи мошингарди кӯчаи ба номи Куруши Кабир бо дарозии қариб 2 километр пурра мунфарш карда шуд. тибқи маълумот роҳи мазкур охирин маротиба соли 2010 пурра навсозӣ шуда буд ва бо гузашти бештар аз 15 сол таъмирталаб гардид ва ин ҳолат барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт то андозае монеа пеш меовард. ҳамакнун ки роҳ мунфарш гардид, рафтуомад ҳам бемушкил сурат мегирад. паҳноии роҳи мунфаршшуда 9 метр буда рӯзҳои наздик кашидани хатҳои уфуқӣ ҳам оғоз мешавад.
тадбирҳои марбут ба таъмири роҳ аз ҷониби кормандони раёсати хоҷагии манзилию коммуналӣ амалӣ карда шуд. дар шаҳр ҷиҳати сабзу хуррамгардонӣ ва тозаю озода нигоҳ доштани кӯчаву хиёбонҳо низ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд ки ин масъулияти муҳиму заҳматталабро ҳам кормандони раёсати хоҷагии манзилию коммуналӣ ба уҳда доранд. дар шаҳри Бӯстон шурӯъ аз даромадгоҳ душафати роҳҳои мошингард ва мавзеъҳои алоҳида пурра гулпӯш карда шуда роҳҳои пиёдагард бо сафолакҳои махсус зиннат ёфтааст. дар кӯчаи Бобоҷон Ғафуров ва гирду атрофи он дигар кӯчаҳо гулҳои мавсимӣ шинонда шуда истодааст. ҳозир то имрӯз баъд аз он ки як давраи гулшинонӣ гузашт, давраи дуюми мо зиёда аз 17,000 бех гулҳои мавсимии ҳархела ба монанди петуния, такец, ба монанди салвия ва ҳокса шинонда онро барои боз ҳам зеботар шудани шаҳр ба парвариш кардан оғоз кардем. ҳамзамон дар шаҳри Бӯстон барои сайру гашт ва истироҳати сокинону меҳмонон гулгаштҳои зебо бунёд карда шудааст ки ин тадбири муҳим ҳам дар доираи корҳои созандагию ободонӣ ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардид. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Бӯстон, Ахбор. пас аз хатми соли хониши 2024-2025 ва оғози таътили тобистона, таъмири ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, гимназия ва кӯдакистонҳои шуъбаи маорифи ноҳияи Шаҳристон оғоз гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши Фирдавс Умаров. омӯзгорону кормандони ҳамаи муассисаҳои таълимиву тарбиявии шӯъбаи маорифи ноҳияи Шаҳристон дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия рӯҳбаланду бархурдор аз сиёсати маорифпарварона ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таълиму тарбияи насли ояндасози тоҷик ҳамаи шароитҳоро муҳайё сохтанд. баъди хатми соли таҳсили 2024-2025 ва итмоми имтиҳоноти аз синф ба синфгузаронию хатмкунӣ бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва нақшачорабинии мушаххаси шӯъбаи маориф дар гимназияву муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, боғчаву кӯдакистонҳо ва муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ таъмиру тармими ҷорию куллӣ бо маром идома дорад. дар ин маъракаи муҳиму саривақтӣ аз буҷаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳристон як миқдор маблағҳо равона гардида соҳибкорони варзида ва аъзои ассосиатсияи падару модарони ду ҷамоати деҳот, кумитаи падарону модарон ва сокинони маорифпарвари ноҳия дар ҳамбастагӣ бо омӯзгорони мактабҳо ба таъмир ҷараёни тоза бахшиданд. феълан таъмири ҷорӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳия дар арафаи анҷомёбӣ аст. масъулини муассисаи таълимӣ фарши ҳамаи синфхонаҳо ва кабинетҳои таълимиро аз таъмир бароварда шишабандии 82 метри квадратиро пурра ба анҷом расониданд. масъулини муассисаи таълимии мазкур таъкид медоранд ки баъди анҷоми пурраи корҳои таъмиру тармим муассиса ба соли нави хониши 2025-2026 пурра омода мегардад. корҳои ниҳоии таъмири куллӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 деҳаи Суғдиён низ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. мавриди зикр аст ки дар баробари аз таъмири ҷорӣ баровардани ҳамаи синфхонаҳо ҳамзамон дар мактаб ду тахтаи электронӣ ва дигар воситаҳои таълиму тарбия ворид ва васлу насб карда шуд. қобили тазаккур аст ки ҷиҳати аз таъмир баровардани муассиса дар баробари ҷудо гардидани маблағ аз буҷаи маҳаллӣ инчунин саҳми кумитаи падарону модарони муассиса ва сокинону соҳибкорони маҳаллӣ назарасарзёбӣ мегардад. дар ин раванд масъулини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 деҳаи ободӣ низ фаъолияти бештар зоҳир намуда аллакай муассисаи таълимиро пурра аз таъмир бароварданд. тамоми синфхонаҳо ва фарши роҳравҳои муассиса рангубор гардида дар чанде аз кабинетҳои фаннӣ тахтаҳои электронӣ насб карда шудааст. масъулину мутахассисон ва омӯзгорони шӯъбаи маорифи ноҳияи Шаҳристон бо кӯмаку дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат азм доранд ки ҳамаи муассисаҳои таълимии зертоберо давра ба давра аз таъмири ҷорию пурра бароварда соли нави таҳсили 2025-2026ро дар синфхонаҳои кушоду барҳаво ва муҷаҳҳаз бо аёниятҳои муосир истиқбол намоянд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, ноҳияи Шаҳристон, Ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. саломат бошед.